ба номи худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон. Акун хирса нав бедор кардан. Хирса нав бедор кардан. Мо як ҳафта пеш ошкор кардем, устодча ошкор кардем ки дар ҳақиқат хиёнаткорай диздай пули масҷида истифода ба тоҷикон хиҷама пулора истифода бурд, бизнесош пеш бурд, иншааллоҳ хор мешава. бахшиш пурсид, иқрор кард ки дар ҳақиқат пула расход кардам дар масҷид. навбати он расидааст ки як шогирди сагаш биромадай апаву хоҳарои моро видеои бемаънӣ кардай. апаву хоҳаро модарои моро ҳақорат кардай. дар як видеош гашта гуфтае ки ба гуфти худаш ман модари вая ҳақорат кардам. шахсан ман аз ҳамаи бародароне ки дар бар мананд ёки ки мақсад бародарое ки намешиносанд ба ҳар чӣ ки қасам метиҳем қасам мехӯрам ай модари ҳамин инсон ман ҳамин ҳақорат кардам ки ҳамин шахсият ҳамин ҳақорат кардам ки дар падари отаву очад лаънат. ин аз падару модари ман, аз оилаи ман, аз ҳамаи ман ҳақорат кард. ман хаб кунам бестам не ман ҳамин қадар гуфтам ки дар падари отаву очад лаънат гирифтам заблокирово чӣ кардам. тамом ҳамин қадар гап. бародарои азиз, вақти он расидае ки амин сайти хайри муҳоҷира, амин авиакасса дар инстаграму дар ютубуш хайри муҳоҷира шахсан ман худам доказат кардам дар прямой эфир дар ютубо пиррае ки ҳамин зинокорае дар сайти ҳамин бобоҷон прямой эфир бобоҷон даромадам гуфтам гум кунен ира збор да намонен. ин кор збор ин одам збор мекунад, одамора збор мекунад, мерава дар уҷа одамора занора мисол модарои мора, мисол апао хоҳарои мора ба зино даъват мекунад. яъне қатима зино мекунӣ, бар ивазаш мата збор мекушо. ин шахсият ҳозир мара гирифта дар ютуб как бута ки ман дар тӯи як бародари бениҳоят наздик ман як камта рақс кардем, как бута ки ман дар уҷа чин чизе хӯрдагӣ мастам. алҳамдулиллоҳ не. суратҳое ки мондагии бародар дар ҳақиқат мо пеш ба суратгирӣ машғул будем, ки аксбардор будем, ба ҳамин хотир суратҳои моро мондай, суратҳои 2014-2015 далел надора. ду сурат қатӣ баъзе шағолот мегӯянд ку фарзанди бо пули ҳаром ба воя мераса, бенангу беномус мешава. як ташки агар ҳамин ҷоникаи дигараш ҳама одамои комментарнавис ки пишти ҳамира мегирем. бародаро ду тарафа бинен чӣ гап мешава. ман бобоҷона гап задам дар охир ошкор кардам ки ин шахсият кияй, лицоша нишон додум бародаро, додум доказат кардам. шарм накардем, бо пиштиша гирифтем.